салом алайкум мардум. Як моҳи дароз телефонҳо дар магазини арзон маркет вообще нархи арзон шудагиай 70-80% телефонҳо ай 1000 рубл то 3000 рубл скидка шудагиай ки ин нархҳои пештараш бо нархҳои арзон буданд бо айуда арзонш кардем бародаро ба хотири моҳи шарифи рамазон як моҳи дароз. нигоҳ кунед бародари азиз. Значит сар мекунем ай арзонҳо. телефонҳои Tecno Spark Go 1 6990 рубл кардем плюс қатиш ҳам стекло ҳам чихолш падарка карда мешавад. 128 гигабайташ 8500 рубл ҳам стекло ҳам чихолш падарка. бародаро чи телефоне ки ҳозир нишон метиҳем ҳам стеклоша ҳам чихолша падарка метиҳем. касе дар стекло чихол дар кор нест метавонем якта наушники беҳтарин падарка тиҳем. и ба чихеле ки ҳозир гуфтум ба иқдоми моҳи шарифи рамазоне бародари азиз. нигоҳ кунед Tecno Power 6 8256 Tecno Power 6 неонест Power 6 бо бахватар мешавад 8256 17500 рубл. Tecno Spark 20 Pro Plus 20 Pro Plus ки экранш гаштагия бародари азиз. телефонҳои мошини баъд 108 мегапиксел камера быстрая зарядка AMOLED экран в общем чики-пуки 16990 рубл болои якта наушники дига падарка бародари азиз. Tecno Command C 5G яке ай телефонҳои хуб буд 18500 кардемша 17000 рубл бародари азиз. ана Tecno Command CS 14500 рубл 100 мегапиксел камера бародари азиз. экрани гаштагӣ бовар кунед нархҳои беҳтарини беҳтарина. ана баъд дальши Tecno Command CS Pro 8256 ин нарх инами гарантия метим. Tecno Command CS Pro ягон салон связида намеёвад 45 ватт бистри зарядка камераи пешай ку камераи пеш 50 мегапикселай ки яхе телефонҳо пушташ 50 мегапиксел меша аи пушташ 100 мегапикселе бародари азиз. беспроводной зарядник дар дурунш дар комплектш аста стекло чихолшам аста бо як наушники дига дар болош мезанем бовар кунед ҷонон мешавад. ана Tecno Power 6 телефони трансформер меганаш 6000 ампер батареяш бародари азиз 13990 рубл ва дига телефонҳо гарени нархҳошон арзони хушрӯ шудагиа бовар кунед. телефоне ки 10000 буд 8500 кардагем 128 гигабайт се цвет дорад се цвети чотки. баъд дальши нахай мисол да бо дальши ҳамҷа 70-80% телефонҳо гарени арзон шудагиа. ина мисоли дигариш S21 FE ки бисёриҳо нағз мебинанд ва медонанд 30000 буд кардемша 27500 S23 FE буд 36000 шид 33500 бародари азиз. метавонед биёен выбор кунед гире. A16 ҳам нишон дода мегзарем. A16 буд 15000 кардемш 13990 ки нархш бовар кунед бародар нархҳои зури зуранд холис аллило. ҳам наушникшам падарка метем бародари азиз. беспроводной наушники ки худ мо 1700 на нишон тена 1700 мефурӯшем 1700 рубл наушники ки пеши бародари азиз. сифаташ аълодараҷа ҳамира падарка метем. чӣ саволе дорем номеро занг мезанем авиакасса ҳам дорем билетҳо бо нархҳои дастрас барори кор. худо нигаҳбон.